салом ҳамватанони арҷманд, ба диққати шумо нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ бо шарҳи хабару гузоришҳои ҷиноятӣ ва ҳодисаву чорабиниҳои сиёсию ҷамъиятӣ ки дар ҳафтаи сифаршуда ба вуқӯъ пайвастанд пешкаш мегардад. ҳафтаи сифаршуда аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ як қатор ҷиноятҳои вазнин ошкор карда шуда, хавфи зарари ин гуна ашхос аз ҷомеа бартараф карда шуд. дар студия бо шумо Абдулмуъмини Зайниддин ва Саида Сафарова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. муноқишаи рафиқон ба фоҷиа анҷомид. қатли хоҳар аз ҷониби бародар. дуздии нерӯи барқ аз ҷониби сокинони пойтахт. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. содири ҷинояти одамкушӣ, яъне аз ҳаёт маҳрум сохтани инсон, амали нангинест ки дар бисёр ҳолатҳо миёни наздикон ва ё хешу ақрабо ба вуқӯъ мепайвандад. аммо новобаста аз ҷазои сазовор гирифтани содиркунандаи он доғи фоҷиа дар дили пайвандон як умр боқӣ хоҳад монд. чунин ҳодисаи фоҷиабор аз тарафи кормандони милисияи шаҳри Истаравшани вилояти Суғд ба қайд гирифта шуд ки як нафар хоҳари худро бо як бераҳмии махсус ба қатл расонидааст. ҳамкорамон Акбар Шарипов ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан аз 27 октябри соли равон то инҷониб ноболиғ Ашурқулова Орзугул Баҳодуровна соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи деҳаи Ободдараи ҷамоати деҳоти Зарҳалолро дар асоси муроҷиати пайвандон ҳамчун шахси беному нишон гумшуда ҷустуҷӯ менамуд. санаи 11 декабр аз ҳудуди дохили соҳи хушкидаи деҳаи Ободдара маъмул бо номи деҳаи Уяс 3 километр дуртар аз манзили истиқоматиаш ҷасади бесари бедара ғайбзада Орзугул Ашурқулова бо аломати марги маҷбурӣ ки дар ҳолати пусидашавӣ қарор дошт дарёфт гардид. бо бурдани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ гиреҳи ҷинояти таҳшатноки бераҳмона ошкор гардид ки фигуранти асосии он бародари ҳамхуни ҷабрида шаҳрванд Ашурқулов Толибҷон Баҳодурович соли таваллудаш 1995 мебошад. баъди рӯбарӯ шудан бо Орзугул ӯро пурсидам ки дар куҷо будӣ, ин чӣ кори кардаат, моро шарманда кардӣ. ӯ сухани маро шунида, агар ман ба шумо дар кор набошам худамро мекушам гуфта сӯи оғилхона рафт. аз ақибаш пайгирӣ намуда боз як бори дигар суханҳоямро такрор намудам ва дар идома ҳамин ҳодиса рух дод. аз хона рафтани Орзугул Ашурқулова дар пайи як нофаҳмӣ бо аъзоёни оила ба вуқӯъ пайваста ном бурда, баъди як моҳи нопадид шудан санаи 28 ноябр ба хона бармегардад. паҳн гаштани маълумотҳои бардурӯғро асос карда дар натиҷаи бадгумонӣ гӯё барои муносибат доштан бо мардони бегона бародар хоҳарро ба оғилхона бурда бо истифода аз турхалтаи синтетикӣ буғӣ намуда ба ҳалокат мерасонад. бо гузашти чанд лаҳза гумонбаршуда ваҳшонияти худро идома дода бо истифода аз дастгоҳи алафбурӣ сари ҷасадро буридааст. баъди воқиф шудан аз ҳодисаи ҷиноятӣ падари хонавода Ашурқулов Баҳодур Анурқулович бо мақсади ошкор накардани кирдори ҷинояткоронаи фарзандаш бо кӯмаки якдигар ҷасадро ба автомашини шахсияш тамғаи Opel Vectra бор карда ба заминҳои чарогоҳи ҳудуди деҳа, аниқтараш дохили соҳи хушкидаи деҳаи Ободдара пинҳон мекунанд. дар омадан замон аз писарам пурсидам ки чӣ ҳодиса шуд. ӯ кирдори содиркардаашро ба ман гуфта дод. духтарам аллакай мурда буд. баъдан кори шудагӣ шуд гуфта дар пайи нест кардани изи ҷиноят шудем. ҳарчанд аз ин ваҳшоният ба ғайр аз иштирокчиёни ҳодиса касе хабар надошт ва гумонбаршуда Толибҷон Ашурқулов изи ҷиноятро дар макони ҳодиса ба пуррагӣ нест карда буд, аз ҷумла хоки дохили оғилхона ки дар он доғи хун дида мешуд иваз карда шуда дастгоҳи алафбурӣ бо маҳлули химикӣ тоза ва либоси танаашро гумонбар сӯзонидааст. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи ҷинояти дардноку таҳшатангез бардошт. ба фарзияи тафтишот муаммои нопадид шудани сари ҷасад амали сагони дайду гуфта мешавад. дар рафти гузарондани чорабиниҳои иловагии оперативии тафтишотӣ сари ҷасад низ 500 метр дуртар аз нуқтае ки ҷасад партофта шуда буд дарёфт гардид. айни ҳол барои куштори хоҳар нисбати гумонбаршаванда Толибҷон Ашурқулов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. чунин як ҷинояти куштор дар шаҳри Бухтар низ ба қайд гирифта шудааст. ду рафиқ бо ҳам муноқиша карда яке аз дасти дигаре ба ҳалокат расидааст. Офоқ Қодириён вобаста ба ин ҷинояти куштор гузориш омода кардааст. рӯзи 13 декабри соли равон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бухтар
ولایتی ختلان به نام واحدov خبری تلفنی عایدی از جراحت‌های وزنی جسمانی به هلاکت رسیدن علیمov بهاءالدین ساکن ناحیه وخت جماعت شهرک اسماعیلی سامانی وارد گشت. در نتیجه گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا توردیقولوف حسنیدین سالی تولدش 1986 استقامت کننده شهری باختر که پیش 2 مراتب با ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان به جوابگری جنایتی کشیده شده است همچون گمانبر دستگیر کرده شد. تکرارا صادر نمودن جنایت از جانب نفرانی پیش سود شده گواهی بدسرشتی و اصلاح نشوندگی چنین افراد می باشد. 2008 25 январ ساعت 44 قسمی سرک سود شدگیم 2016 ساعت 44 قسمی 2 سود شدگیم. در وقتی پرسش گمانبر در صادر نمودن جنایت به پورگی اقرار شد. نام برده با مقصد قصداً رسانیدن ضرری وزنین به سلامتی علیمov را به ملاقات دعوت کرده با او به مناقشه برمیخیزد. از سبب مناقشه به میان آمده بین مرحوم علیمov و توردیقولوف باعث گشت که گمانبر جبر دیده را با یک بیرحمی مخصوص زیر لط و کوب قرار داده با مشت و لگد به سر و روی و قفس سینه آخرین ضربه های زیاد زده است. با رخ دادن چنین حادثه جبر دیده جراحت های وزنی جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت میرسد. 8 ماه پیش من با نرگیزه زنی من شده بود. من به خانه اومدم زن ملت کوب کرد یک باودین چند قبایند نگذشت باودین آوردم من لط که 2 شپلاق زدم باید خستنی بود شتم کرد 4-5 شتا در کندک سینه‌اش زدم. وقتی با بیمارخانه بردم پگهش به دنیا گذشت. از روی این حادثه پرونده جنایتی با ماده 110 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. خلابان برای رسیدن به مقصدهای جنایتی خود از راه و اصولهای نو به نو استفاده میبرند. سادگی و زودباوری بعضی از شهروندان به آن سبب میگردد که پولهای با زحمت پیدا کردهشان را به آسانی به دست خلابان داده بعدا برای رویاندن آن به کارمندان مقامات کارهای داخلی مراجعت کنند. همکارانمان عاید یک جنایت خلابی گزارش آماده کردند. در اساس مراجعت شهروندان مقامات میلیسیای ناحیه اسپیتامین عملهای مردم فریبی شهروند حققلوف شهرت اسرائیلویچ سال تولدش 1976 استقامت کننده جماعت دهاتی سربند ناحیه را آشکار ساخت. طریق نسیه از دهقانان دسترس نمودن محصولات پولیزی پیاز و من بعد وعده خلافی کرده برنگرداندن مبلغ نرخگذاری شده از اصول تقلبکاری شهرت حققلوف است که در سیمای تاجری به خارجه صادرات کننده محصولات پولیزی باوری کشاورزان پیازکار را به دست آورده است. 2015 همین حققلوف شهرت به 40 تا مرسک را پیاز دادیم تا میروزه پول کم کم داده ایستاده 27,000 تومان با دادشون نکن بعد آقای که گشتیم اینجا بیتی هم بگن فقط بیتی هم بگن بیت خانشان دیستیم خودشان میافته گیده پول دیست میگن بعد دید عرب بیا بگن یک مراتب 2015 فریبی بای بغل دیدم دویم بار با من فریب کرد همگی حاضر 97,000 سوم باید من به سوم برگردونم. من خونش به سالش کتی هفتهاش کتی میرفتم خونش به میستودم وعده های خولی وعده های خوش کتی من فریب کرد با سیل میکرد. آخرین دفعه شهرت کتی منچه نوعی سپتمنده و خوردیم بعد فهموندم بیا از اون نتی منم قرض هستم باید قرض مردم برگردونم گم وای گفت که از دستر چی میبیابدیم من باشد 20 اومده قطار نمیکنیم. در پرونده جنایتی که برای قلابی نسبت شهرت حققلوف آغاز گردیده است این حال 5 نفر جبر دیده نامنویس شده است. ضرری به آنها رسانده شده در مجموع 188,019 سومانی را در بر میگیرد. 4 نفر آنها دهقانان پیازکار از جماعت دهاتی خستیورز ناحیه باباجان غفوروف و نفر پنجم صاحب کارزن از ناحیه اشت میباشد که وعده های گمان برشده را باور کرده سال 2015 حاصل پیاز زحمت سالانه اعضایان عائله را نسیه به او دادند. هرچند از این شرطنامه دهانی 3 سال گذشته است بغیر از شنیدن وعده های خالی انتظاری ناراحت کننده و سرسانی جبر دیده ها چیزی دیگر به دست نآوردند. در حقیقت قرضدار هستم با مرور زمان کم کم باشد هم وعده دادم را اجرا میکنم.
kamotun mana shu shularga berib berdim, shulardan kam qolgan. камтарин зарари расонидашуда аз мардумфиребӣ гумонбар шуда 8000 сомонӣ мебошад ки ба сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров абдуаҳад домуллоев расонида шудааст. дар ҳолатҳои дигар 20000 сомонӣ абдуҷамол воситов, 27000 сомонӣ раҳматҷон шарипов, 36000 сомонӣ абдусалом воситов сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуров ва 97019 сомонӣ холдор ва насиба сокини ноҳияи ашт зарар диданд. ин маблағҳои савдои насия аст ки ҷабрдидаҳо бояд охирҳои соли 2015 ба даст меоварданд, аммо гумонбаршуда бо ваъдаҳои бардуруғ кашолкорӣ карда аз додани маблағ сарпечӣ менамуд. дар асоси далелҳои ошкор гардида нисбати Шӯҳрат Ҳаққулов бо моддаи 247 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. нафароне ки аз тахаллубкориҳои гумонбаршаванда зарар диданд ё оиди дигар ҳаракатҳои ғайриқонунии ӯ маълумот доранд, метавонанд ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Сино 1 нафар сокини 40-солаи шаҳри Душанберо барои ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт боздошт намуданд. Сироҷиддин Шукуров ва Шарафи Раҳмон дар ин хусус гузориш медиҳанд. бо умеди чанд лаҳзаина савори мошин гардидан, баъзе аз шаҳрвандон аз беаҳамиятиву беназоратӣ баъзе аз соҳибони автомошина истифода карда ба ғайриқонунӣ ва беиҷозати соҳибмулк ҳай карда бурдани автомошина даст мезананд ки намал оқибат онҳоро пушти панҷараи маҳбас мебарад. бо бурдани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Сино якчунин далели ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомошинаро ошкор намуда нафари гумонбарро дастгир намуданд. дар содир намудани ҷинояти мазкур шаҳрванд Сафаров Саидшо соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе гумонбар дониста мешавад. ҳангоми бурдани корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки номурда санаи 15 декабри соли равон ҳангоми дар кӯчаи Испечак аз беназорат будани автомошинаи тамғаи Нисан ки ба шаҳрванд Табаров Шокир соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе тааллуқ дорад истифода карда автомошинаи мазкурро бидуни мақсади тасарруф ба ҳаракат дароварда ғайриқонунӣ ҳай карда бурдааст. машина бурдания ки бурдагия шахси номаълум баъдан фаҳмидӣ ки бурдастш? баъдан фаҳмидем ки амрат кия фаҳмидам Сафаров Саидшо Амирович. айни замон дар шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Сино нисбати ҳолати мазкур корҳои тафтишотӣ идома дорад. танҳо дар давоми як моҳи охир аз ҷониби гурӯҳи корӣ ки аз тарафи кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе таъсис дода шудааст 20 далели дуздии нерӯи барқ аз ҷониби сокинони пойтахт ошкор карда шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. истифодаи мақсаднок ва оқилонаи нерӯи барқ аз сокинони кишвар масъулияти ҷиддиро талаб намуда бо фаро расидани фасли зимистон баъзе аз шаҳрвандон ба ин масъала хунукназарона рафтор ва даст ба кирдорҳои ғайриқонунӣ мезананд. аз тарафи гурӯҳҳои корӣ дар пойтахт дар давоми сипаригардидаи соли 2018 дар умум 749 хонаҳои истиқоматӣ, корхона ва идораи муассисаҳо мавриди санҷиш қарор дода шуда дар натиҷаи гузарондани чунин амалиётҳо 249 далелҳои уқувайронкунии маъмурӣ ошкор карда шудааст. аз ҷумла зимни гузарондани санҷиш аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе муайян карда шуд ки шаҳрванд Тошева Сабоҳат Юлдошевна соли таваллудаш 1955 дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Алачабуфон дар даруни ҳисобкунаки барқӣ ба таври дуздӣ аз ноқили якум ба қафои ҳисобкунак автомат гузошта ҳисобкунаки барқиро корнушоям намуда маблағи истифодаи қувваи барқро беҳисоб мондааст. ҳангоми санҷиш маълум карда шуд ки номурда то ин замон ба буҷаи давлат ба маблағи 3681 сомонӣ хисорот ворид намудааст ки оид ба ҳолати мазкур аз ҷониби гурӯҳи корӣ санадҳои дахлдор тартиб дода шуда камбудии ҷойи дошта бартараф карда шуд. ҳисобкунаки барқиро кушодем пишаки ай пишт автомат мондагия ина ҷош ҳаста ина ҷош шкоф ҳам ҳаста вақте ки нам пиштиамда автомат мондагӣ буд аммо автомат переключати боло мекунӣ вақте боло мекуна ҳисобкунак ай кор мемона поён мекуна кор да медроя бо ҳамин кирдорашон чӣ қадар зарар расониям одан 3681 сомона 84 дирам зарар расондам. барқарор кардан зарара барқарор кардан зарара пардохт кард. аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Шомансур низ истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ошкор карда шуд. муайян гардид
که شهروند عارفوف عارف سال تولدش 1954 در منزل استقامتیش واقع در کوچه خواران خودسرانه از سیمچوبی اساسی به طور غیرقانونی ناقل‌های برقی را نصب نموده نیروی برق را در منزل استقامتی خود به حساب کنکی برقی استفاده برده است که با این عملش به مبلغ 2183 سومانی خسارات وارد نموده است. مورد ذکر است که تنها دوام یک ماه اخیر بعد تأسیس دادن گروه‌های کاری از جانب کارمندان میلیسیای پایتخت 20 حالت استفاده غیر قانونی یعنی دزدی نیروی برق آشکار کرده شده نسبت حقوق ویران کنندگان چاره‌های قانونی اندیشیده شده است. از این رو ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه از هر یک شهروند مخصوصاً ساکنان پایتخت کشور شهر دوشنبه جهت صرفه‌کارانه استفاده قوای برق مناسبت جدی و غمخوارانه را طلب می‌کند. кормандони милисия оид ба масъалаҳои экологии минтақаи Кӯлоб як нафар сокини ноҳияи Данғараро дар ҳудуди ноҳияи Муминобод боздошт намуданд ки ҳангоми аз назаргузаронии бордони автомошинаи ӯ беш аз 35 килограмм шираи камол дарёфту мусодира карданд. кормандони шӯъбаи милисия оид ба масъалаҳои экологии вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати ҳифзи муҳити зист пайваста миёни ҷомеа чорабиниҳои фаҳмондадеҳӣ доир менамоянд. новобаста аз оне ки чунин чорабиниҳои судманд доир карда мешавад мутаассифона нафарони алоҳида ёфт мешаванд ки даст ба амалҳои ғайриқонунӣ мезананд. ҳафтаи равон кормандони бахши милисия оид ба масъалаҳои экологии вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Кӯлоб ҳангоми хизматбарӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти балхобии ноҳияи Муминобод ронандаи автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз Оқилҷон Рустамовро боздошт намуданд ки ҳангоми аз назаргузаронӣ аз дохили нақлиёти номурда ба миқдори 35 килограмм шираи камол дарёфту мусодира карда шуд. оиди ин ҳодиса корҳои тафтишотӣ идома дорад. санҷиши навбате ки аз ҷониби кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар хобгоҳҳои донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба номи Садриддин Айнӣ доир карда шуд муайян гардид ки масъулин умуман ба талаботи зидди сохторӣ аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд ки он метавонад боиси ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш гардад. ҳамкоронон дар ин хусус гузориш медиҳанд. сӯхтор ҳодисаи ногаҳонӣ буда он дар натиҷаи рӯя нагардидани қоидаҳои бехатарӣ ва нодуруст истифода намудани асбобу таҷҳизоти барқӣ ба вуҷуд меояд. бо мақсади пешгирии сар задани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор нозирони ниҳоди дахлдори соҳавӣ пайваста корҳои санҷишию назоратиро дар иншооти гуногун таъинот новобаста аз шакли моликияташон мегузаронанд. пешгирӣ намудани сӯхтор даҳо маротиба беҳ аз хомӯш намудани он аст. ин навбат кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси нақшачорабиниҳои мавҷуда корҳои санҷиширо дар хобгоҳҳои донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ доир намуданд. аз ҷониби нозирони ин сохтори муҳими давлатӣ санҷишҳои зарурӣ мунтазам гузаронда мешавад. бо масъулину истиқоматкунандагони хобгоҳҳои донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ корҳои фаҳмондадиҳию назоратӣ ва дастурдиҳӣ гузаронда шуд то ки аз ҷониби масъулин қоидаву талаботи мавҷуда риоя гардад. тавре мушоҳида ва ҳолати воқеӣ нишон дод вазъи бехатарии сӯхтор дар хобгоҳи рақами 2 донишҷӯёни донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ нигаронкунанда буда ислоҳи фавриро талаб менамояд, чунки оддитарин қоидаҳои бехатарии сӯхтор дар ин хобгоҳ риоя карда намешавад ва ин боиси сар задани сӯхтори эҳтимолӣ аст. воситаҳои аввалин дараҷаи оташнишонӣ дар ҳуҷра ва роҳравҳо пурра таъмин карда нашудааст. мувофиқи қоидаҳои бехатарии сӯхтор роҳравҳои бинову иншоот пурра бояд озод бошад, вале ин талабот дар хобгоҳи мазкур ба инобат гирифта нашудаасту роҳравҳо бо ҳар гуна маводи зуддаргиранда аз қабили тахтаву коғазпораҳо банд гардиданд. ҳамзамон дар таххонаи бинои хобгоҳи рақами 2 донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ хатҳои интиқоли барқ хилофи талаботи қоидаҳои бехатарии сӯхтор истифода бурда шудааст. низоми худкори воқифкунанда сӯхтор ё ба истлоҳ сигнализатсия дар бино мавҷуд нест. доир ба ин ҳолат аз ҷониби кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба масъулин санадҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои бартараф гардидани камбудиҳои ҷойдошта муҳлат пешбинӣ гардид. риоя нагардидани қоидаҳои ҳатмии бехатарии сӯхтор боиси сар задани алангаи оташ мегардад ки дар натиҷаи он эҳтимол аст талафоти зиёди моливу ҷонӣ бар ҷой гузошта шавад. бо вуҷуди он ки корҳои санҷишию назоратӣ дар гузашта низ дар иншооти мазкур гузаронда шудаасту ба масъулин ҷиҳати бартараф намудани он дастуру тавсия дода шудааст, вале ҳамонро чунин камбудиҳо ҷой доранд. инчунин маводи пластикӣ низ дар ин хобгоҳ истифода шудааст ки он зуддаргиранда буда
استفادهش منع گردیده است. برای برطرف‌سازی آن نیز به مسئولین دستور داده شد. کارمندان مسئول سرریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با کارمندان استقامت کنندگان خوابگاه‌های دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی کارهای دستوردهی و فهماندهی گذرانده از آنها تقاضا کردند که رعایت حتمی قاعده‌های بی‌خطری سوختار را در حدود انشاءات پورا تامین نموده پیش از همه در سمت استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق فعال باشند و دستگاه تجهیزات استانداردی و کم مصرف را استفاده نمایند. این بود همان خبر و گزارش‌هایی که کارمندان بخش مطبوعاتی مقامات کارهای داخلی از منطقه‌های گوناگون کشورمان آماده نمودند و منظور شما نمودیم. رعایت قانون و قاعده‌های عمل کننده کفیل ثبات و ترتیبات در جامعه میباشد. پس هر یک ما را ضرور است که برای احترام و ولایت قانون در جامعه سهمگذار باشیم. بینندگان گرامی، آرامی و آسودگی روزگاری هر کدام شما تمنای همیشگی ماست. خیر تا برنامه‌های آینده تنسیت و پیروز باشید.